Се тоифа аст, гуфт пайғамбар, ки инҳо қати Парвардигор рӯзи қиёмат суҳбат намекунад, инҳоро ба назари раҳмат назар намекунад, ولا یزکیهم, инҳоро пок намекунад. Боз инҳо дар Худованд азоби вазнину дардноке медиҳад. Ин се тоифа ки аст? Пайғамбар гуфтанд: касе ки агар почаи ҳамин бурукша, почаи эзорша, агар аз устухони ҳамин пояш, ки буҷулак мегем мо шумо, ё либосҳои куртаҳои дарозе ки доранд, бисёртар арабҳо мепӯшанд куртаҳои дароза, агар аз ҳамин буҷулакҳои по агар поёнтар бошад ва нияташ кибр бошад, як гурӯш ана ҳамин аст, ки дар рӯзи қиёмат дар азоби Парвардигор дучор мешавад. Имрӯз бинем, бисёри мо шумо эҳтиётан ҳамон почаҳои бурукмона боло мекунем, то ки дар ҳамин ваъид дохил нашавем. Лекин касе агар аз ҳисоби кибр агар ҳамин почаҳои бурука кашол кунад, дар ҳамин ваъид дохил мешавад. Дуввум: والمنفق سلعته بالحلیف الکاذب. دوم گروهی که در این وعید داخل می شود، در این عذاب داخل می شود، سوداگری هست که با قسم مالش می فروشد، قسم می خورد، هر گونه حیله ها را استفاده می برد، سوداگر خریدار مفتونی خودش میکند و مالش می فروشد. اینا هم روز قیامت در عذاب خدا گرفتار هستند. سوم کیست؟ والمنان, کسی که منت میکند. کسی منت میکند، اینم در همین وعید داخل میشود.